Тоҷикистон бошгоҳи футболи Локомотив ки пайваста 3 маротиба дар марҳилаи гурӯҳи Лигаи Қаҳрамонҳо натиҷаҳои хуб ҳам нишон дод. Бозӣ шурӯъ мешавад аз маркази майдон аз ҷониби футболбозони дастаи Истиқлол ва аввалин кӯшиши онҳо тавассути канори рост оғоз мешавад ки он ҷо аллакай Искандар Ҷалилов бозӣ мекунад ва ба ҷойгиришавии футболбозони дастаи Истиқлол агар мутаваҷҷеҳ шавем, ҳоло мебинем ки марҳилаи якчорниҳои Лигаи Қаҳрамонҳо роҳ ёфт ва онҷо аз дастаи Ал-Айн ба бохт дучор омад. Зарбаи кӯчи аввалини футболбозони Локомотив дар қисми дуюм вазъияти хавфнок дар нази дарвозаи Истиқлол ва бисёр ҳам хуб Алексей Ларин тӯбро аз ҷаримагоҳ берун кард. ин аввалин вазъияти хавфнок буд дар нази дарвозаи дастаи Истиқлол. маълум мешавад ки ҳоло бо тавсияи Локомотив эҳтиёткорона бозӣ мекунад. Эҳсон Виктор Свяшев мавқеияти озод барои Алишер Ҷалилов зарбаи ӯ ва гол! Алишер Ҷалилов аён набуд дар қисми дуюм бо як зарбаи хеле ҳам тирбораш дарвозаи Локомотивро рахна мекунад. Капитан муқобили капитан ва Алишер Ҷалилов тавонист муваффақ шавад. хеле ҳам зарбаи хуб зад. дастпарвари бошгоҳи футболи Рубини Хазон Алишер Ҷалилов 12 ҳунарнамоӣ карда буд махсусан мавсими гузашта ва имсол ба ҳайати чемпиони феълии Тоҷикистон омад. Шеридин Бобоев имконият ҳаст барои футболбозони Истиқлол. Шеридин Муҳаммадҷон Раҳимов ва Нестеров бо он ҳолате ки кард ва ба пеш баромад ин ҳамларо тавонистанд Локомотивро шикаст бидиҳанд бо як голи задаи Алишер Ҷалилов дар дақиқаи 60-уми рақобат ки метавон гуфт яке аз голҳои зебо буд ва аз фурсат истифода бурда тамоми ҳаводорони футболи тоҷикро бо ин ғалабаи таърихӣ дастаи